дар конфронси панели панҷгонаи вазирони кишварҳои Осиёи марказӣ Ҷозеп Боррел, намояндаи олии Иттиҳоди Аврупо оид ба корҳои хориҷӣ ва сиёсати амнияти муовини Комиссияи Аврупо ширкат дошт ва суханронӣ намуд. Шиори чорабинӣ дарвозаи ҷаҳонӣ, робитаи байни минтақаҳо, муттаҳидӣ, пайвандии одамон аст. Кори конфронси ҳамбастагии Иттиҳоди Аврупо ва Осиёи марказиро вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Ӯзбекистон Владимир Норов ифтитоҳ намуд. Аз номи президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев, намояндаи махсуси президент оид ба сиёсати беруна Абдулазиз Комилов иштирокдорони конфронсро хайрамақдам гуфт. Сипас бо навбат дар ин ҳамоиш президенти Бонки Аврупоӣ таҷдид ва рушд Одиле Бассо, ноиби президенти Бонки сармоягузории Аврупо Терези Червински ва котиби генералии Созмони амният ва ҳамкории Аврупо Хелги Шмидт баромад карданд. баромадкунандагон зимни суханронии худ масъалаҳои марбут ба барқароршавӣ пас аз пандемия, мубориза бо буҳронҳои энергетикӣ, иқлимӣ ва бартараф сохтани маҳдудиятҳоро матраҳ сохтанд. мавзӯъҳои калидии ҳамоиши Иттиҳоди Аврупо ва Осиёи марказӣ ки баррасӣ гардид, ҳамбастагии рақамӣ, нақлиётӣ ва энергетикӣ аст. дар ҳар се самт роҳҳои ҳамкории қавитар дарёфт шуда, имкониятҳои сармоягузорӣ муайян гардида, таваҷҷӯҳ ба ин ислоҳот ҷалб карда мешавад, афзуд зимни баромади худ намояндаи олии Иттиҳоди Аврупо оид ба корҳои хориҷӣ Ҷозеп Боррел. дар соҳаи рақамӣ барои сохтани платформаҳои бехатар, бартараф кардани монеаҳои ҷуғрофӣ, ривоҷ додани хидматрасонии давлатӣ ва дастгирии соҳаи маориф, таъсиси ҷойҳои корӣ, имкониятҳо ҷустуҷӯ мешаванд. таъсири бузурги тағйирёбии иқлим ва норасоии захираҳои об вуҷуд дорад. барои қонеъ кардани талаботи афзоянда ба нерӯи сабз, мо имконоти беҳтар кардани дастрасиро ба истеҳсоли нерӯи камкарбон меомӯзем, таъкид кард Ҷозеп Боррел. дар кори анҷуман вазирони корҳои хориҷии кишварҳои панҷгонаи Осиёи марказӣ суханронӣ намуданд.